ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб ва ҳамватанони Тоҷикистон. Хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Хуб дӯстони азиз, боз манам мисли ҳарвақта бо шумо авторин канал Шоҳрух. Бародарҷонони азиз, дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳоро барои шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят дастрас. Агар ба шумо чунин мошинҳо лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. меҳнатҳои моро қадр кунед. Ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо бародаро. агар шумо мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед ё ки хона, мошин, ягон лавозимоти дигар доред, мехоҳед реклама кунед, пас дар ватсайби мо метавонед муроҷиат намоед. навори имрӯзаро шурӯъ менамоем. худ дӯстои азиз, мошини якими мо Hyundai Porter мебошад. соли бароришаш 2002, сӯзишвориш дизели холӣ мебошад бародаро. коробкаш механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техника. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 55 000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 334 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги ки алиш мешавад ба ягон зефира дар Москва боша. агар рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад бародаро, номерош Москва занг занед ё ки сохранед кунед дар телефонотон, меброяд WhatsApp, имо, Viber ҳамаш меброяд. хати соҳиби мошин бо худтон муомила кунед ягончи бародарҷоно. хуб боз мошин навбатии мо бародарое ки хоҳиш кардем бисёриётон Daihatiko мебошад. соли бароришаш 1996. мотор объемаш бошад 0.8, сӯзишвориш бензин плюс газай. коробкаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар Қумсангир ҷойгир мебошад. нархиш 12 000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 70 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги мошин на ходовай айҷош заводид мешавад. ҳайш мекунӣ, ягон расходи дигар надорад. уфтагай занг занед бо маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. дӯстои ман, хуб боз мошин навбатии мо Mercedes-Benz C-класс мебошад. соли бароришаш 1998. мотор объемаш 1.8, сӯзишвориш бензин плюс газай. коробкаш бошад механика. дӯстои ман, мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар ёвон ҷойгир мебошад. нархиш 51 000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 309 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги кондитсионери 100% кор мекунад. гази евро 4 задагай. дар ҳолати миёна уфтагай занг занед бо ягончи муомила мекунем. занг занед бародарҷоно бо ахири соҳиби мошин ягон маълумоти бештара қабул кунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо, ҳатман зангулачаро пахш кунед. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатии мо Mazda 3 мебошад. соли бароришаш 2012. хариди десентон такси сетааш кор мекардай. мотор объемаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензин плюс газай бародарои ман. коробкаш автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 55 000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 334 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги документош ҳамаш 100%ай, литсензияш то 2024. агар ягон мошин дигар ҳам боша, алиш мекунем уфтагиам. хуб боз мошин навбатии мо Opel Astra H мебошад. соли бароришаш 2006. мотор объемаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ. коробкаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 46 000 сомонӣ. ба рубли имрӯза гардонем 279 000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардаги кондитсионераш кор мекунад. документ дорад. мошина қимат хардагим арзон мефурӯшем уфтагай. занг занед, успед кунед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин пайдо кунед бародарҷоно. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастед, амулае ки бепула баҷиқен дареғ надорем барои мора. ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо бародаро. хуб боз мегзарем ба мошин навбатии мо Ford Fox мебошад бародаро. соли бароришаш 2006. мотор объемаш бошад 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ. коробкаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри
душанбе ҷойгир мебошад. Нархеш 35000 сомонӣ. ба рубли музаб гардонем 212000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагай, мошин дар ҳолати хуба 1 сола ҳуҷҷат дорад. таъмировкаш буд чидагиай солонаш. нархи охир шарафтагиай. хай занг занем бародарҷонон аз худи соҳиби мошин бо ягон маълумоти бештар дига бо тариқи телефон пайдо кунед. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбатии мо Toyota Corolla мебошад дар кузови караван. соли бароишаш 2007, мотор объёмаш бошад 1.6. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. коробкаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 57000 сомонӣ. ба рубли музаб гардонем 346000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар ҷа соҳиби мошин хай кайгай сироҷно мефурӯшем. хайрдори амиқ бошад, занг занафтагай бо тариқи телефон маълумоти дигаршам мефаҳмонем. занг занем маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунем. дӯстои ман хуб, боз мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатии мо Mercedes Benz мебошад. бародаро соли бароишаш 1996. мотор объёмаш бошад DVC. сӯзишвориш бензин плюс газай. коробкаш автоматика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Бохтар ҷойгир мебошад. нархеш 33000 сомонӣ. ба рубли музаб гардонем 200000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар ҷа соҳиби мошин қайд кардагай коробкаш 100% камтар косметический ремонт талаб мекунад. тамом уфтагай. кондитсионерам дора, американский сечка уфтагай. занг занен маълумоти бештара бо худаш мегатон бародарҷонон. хуб дӯстони азиз, охирон мошини мо ВАЗ 2199 мебошад. соли бароишаш 1997. мотор объёмаш бошад 1.5. сӯзишвориш бензин плюс газай бародаро. коробка передачаш бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархеш 8000 сомонӣ. ба рубли музаб гардонем 48000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти дигар барои моро додагӣ нестад. занг занем маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. боқимонда хонободу сарбаланд бошед то навори оянда.